салом дӯстони азиз, хуш омадед ба қошонаи ҳусн соро. Дӯстони азиз, ҳамаи шуморо даъват менамояд ба кор дар қошонаи соро. Тамошо кунед дӯстони азиз, ин қошона кушода шудааст барои бонувони тоҷике ки дар шаҳри душанбе ва тобеи марказ ҳастанд. Марҳамат, омада кор кунед. ин қушона дар шаҳри душанбе аст ва мехоҳад ки бонувони тоҷикро ба кор даъват намояд. маълумоти пурраро ба номерҳое ки дар болои экран мебинед дастрас намоед. дӯстони азиз, мо дар кадом гӯшаву канори тоҷикистон ва берун аз тоҷикистон ҳам бошем, дар хизмати мардуми тоҷик ҳастем. бо мо бошед дӯстони азиз. барои шумо кор лозим бошад, марҳамат, ба ин номерҳо занг занед. мо шуморо интизор ҳастем дар қошонаи ҳусн соро дар шаҳри душанбе. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. мо ҳамавақт дуогӯи шумо ҳастем. марҳамат бонувон, агар барои шумо кор лозим бошад, ба номерҳои 94 44